Ой, нимчайку. Мондагишкани. Мондаги плора ба мегири. Мулоимак. Кей. Сингам қатиакаш. Меган шефи шумо мулоими бадай. Агар мулоими будам тари бизнес месохтум. Ва чи акавдодаро фикр кардиан ки территорияи ма омада ва клиентои мара гирифта метавонам. Рости гап шеф. Ҳамтари гапо бисёр шудестиям. Моро ҳамтари фикр дорем. Бози чои мулоимак доштай? Мошинчаи пулт хати. Характери мулоим. Чӣ ман фаҳмидам. Шумо бада бегем ки ҳамин гапро бироварисам, ман худам тоққа мезанам, хонаи модар мерам. Ҳама оилаша. Салом ота. Салом асали оташ. Дадаҷон, ман кукурузои нағзмедагии шуморо овардам. Ман нағз намебинам ку? Нағз мебинӣ? Не, нағз намебинам. Мебинӣ? Не ку? Ҳо ку? Не мегум. Ҳо мегум. Не. Ҳар саҳари кукуруз мехӯра? Ман қатиш хуш мешавам ки зиқ нашава вақти хӯрдан дафам, дестен? Ман бад мебинам кукуруза, бад мебинам. Ина бо нишон метем, нигоҳ кунед. Аҳа. Фаҳмидем шеф. Иқа бемазаи. Ҷони дадаш ёра бигӯ да уҷа бихӯ. Камтарак ман тапмон. Нағзат мебинам асалча? Марам дада. хушрӯ карда сингамда гапои мара барасонӣ. Фаҳмонем ки территорияи мада бизнес мада қуш нашава. бова чӣ гуфта ки характери мо мулоимай? Характери мо не шеф, характери шуморо гуфт. Бо меган ки шумо веганин. Чӣ? Веган гӯшт намехӯре. Ки ман веган? Бо характери мулоим қатӣ. Окей. гӯш кунед. ҳоли вай мара мулоимак гуфтан? Ҳа? вай ҳоли мара намедонистиян? вай акавдодаро қатӣ одамаш боис дорам. Анвар худаш мерава ба сари вайёро. Ҳе, Анварчик. Ты даичаи ман гуфтум да хотират биёрам имрӯз соати 8:30. Фаромӯш накӯ. Йога. Йога? Ту ки чо мекунӣ хонаи мада? На хандоне бача. ту фикр мекунӣ ман тра хандон дестам? рафтем як ба як гап занем ку? биё рафтем. дафтаи хонаи ман биро рафтем. Тур. ҳоли бирои хона бад гап мезанем, майли? Майли, не ки ту йогаро фаромӯш накӯ. Медонам соати 8:30 да мерам, давай. масъалаи бача ҳал шуд, овозаша шумо дига намефаҳмед. Фаромӯш накӯ. 8:30 да. Йога. чӣ чиз бира ку? гӯш кунед. шеф маём. ман шуморо як бор дига мегум. ман шефи контрабанда, чӣ хел бо характери ман мулоим будай? Ҳама мегӯяд ту жёсткӣ нестӣ. Чӣ тари жёсткӣ? Чӣ тари бо жёсткӣ гап заку? Акавдодар мегӯяд ки антенна монди телевизорда. Ва канале дӯст медоштад. Филми тасвири Маша Медвед будай. Чӣ? Маша Медвед тамошо мекунӣ? ва я духтарам тамошо мекунам. Ман нағз намебинам ин мутфилма. Ин мутфилми нағзмедагӣ хитайку ота. Намегум е? Ҳо мегум ота. вай ҳоли майда, вай намедонад чӣ гуфтестай. Вай чӣ? духтарам телефонта фаромӯш кардӣ? Ман телефон надорам ку ота. ман просто дар хотири шумо оварданем. ман агар боз намебудам дамҷа меистодум. шумо дамҷа мешиштен. ман мехоҳам ки не. Чӣ? фикр мекунам ки каламушай. Шеф, я тириш занам? Не. И авқоти мормай. ман дар боло мори калон дорам, анаконда. иқа ширинакай. хитам ба даст бегӣ. Созӣ шеф? шеф руд саб сирх шуд. Анвар? ман тра чанд бор гуфтам ки либосҳоро ҳар рӯза ҷамъ накӯ. ҳар рӯз бояд бушувишон. ман ҳозир миём. ҳо асал ман тра фаҳмидам, мена рафтам. Ман тра кай гуфта будам мусорои хонара парту, а?
Сакчаи хушрувак будай. Ширинае, ширин шабин, темада капымада тейка, темада. Лайк и подписка у комментариев фаромуш накы. Асалчайма. Бошин саломат мардами тоҷик.